ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 6 майи соли 2022 мебошад ва ман қарор дорам дар заминҳои пахтакории ноҳияи Данғара ва ба шумо хостам нишон диҳам ки чӣ хел деҳқонҳои шарафманди ноҳияи Данғара фарҳанги баланди истифодабарии заминро доранд. Ва инро бинед, пахтаро зери клёнка ва бо оби қатрагӣ парвариш карда истоданд. ва ин бояд дарс шавад ба ҳамаи деҳқонҳои чӣ Тоҷикистон, чӣ Ӯзбекистону, чӣ Туркманистон, ки оби аралро ваҳшиёна истифода бурда нест кардан. Ана инро бинед. Ана инро бинед, пахта, ҳа? Ана ин пахта. Ана ин оби қатрагӣ. Ин клёнка. бинед. Ана об мебиёад гидран инҷава. Аз гидрант мана трассаи асосӣ рафтагӣ то охира. Баъд аз трасса мана буромадагӣ аст ду қуша, якта дасти чап, якта дасти рост. Манамун паворот шудагӣ, дасти чопу, дасти рост мераваду, баъд трубка рафтагӣ. ва бинед, байни қатор тахминан 80 сантиметр, тахминан не аниқ 80 сантиметр аст. ду қатор инҷа коридагӣ, ду қатор ин тараф коридагӣ. Байнашон трубкаи қатрагӣ об рафтагӣ. зери ин клёнка дигар ба гумонам на чобуқ дар кору, на трактор дар кору, дигар ҳеҷ дар кор нест, чунки алаф намерояд дар зери клёнка. ва инҷа ба гумонам таги ман ҳамин заминам клёнка аст, чунки ин ҳеҷ нароида аст. ҳаминҷа сахта ку ҳаминҷам клёнка бошад тагаш. бинед, инро фарҳанги баланди истифодабарии замин мегӯянд. дӯстдорони замин, ҳамшаҳриҳои муҳтарамон, бинед, пахта баланд шуда истода. ҳоли ин пахтаро ба гумонам тоқа мекунанд. зери замин нам аст. зери замин нам аст, оби қатрагӣ чакидааст. ман хостам ҳаминро ба шумо нишон диҳам. ва аз ин замин ин деҳқонҳо назар ба обе ки дар замин муқаррарӣ мекоранд, чӣ хеле ки пеш мекориданд, чобуқ мекунану, кетман мезанану, трактор медурорану, об мезананд, обои шабонарӯзи об мерезанд, сар метиҳанд, пасоб меравад. ҳосили ин 3 маротиба 4 маротиба аз ҳосили вай тарзе ки мероянанд баланд аст. ман аниқ намедонам чанд сентнери аз ин мегирану, лекин ман медонам 4-5 маротиба ин ҳосил аз вай ҳосил баланд аст. як маротиба мана бинед майдонҳои бепоён. ин ман на саршавияшро дуромадам, ҳоли дар тарафи кӯлоб рафтан ин бепоён аст. манахи баҳр бар ин заминҳои пахта бо усули зери плёнка ва оби қатрагӣ. анам хел азизони дил, ибрат гиред аз деҳқонҳои шарафманди ноҳияи Данғара ва истифодабарии оби қатрагиро ҷорӣ кунед, чунки бисёр муфид аст ва ба маврид аст. шумо коротон осон мешавад, даромадатон зиёд мешавад. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.